Бардоро ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Бардоро ҳамара ба омадомади Иди Қурбон табрик мекунам. Сарбаланд зинда бошен ва дар ҳама коротон муваффақият хоҳонам. Ба сабаби дархости бисёри шумо бародаро имрӯз тамошо мекунем видеоҳоеро ки ба гуфти автор, яъне шахсое ки ҳамин видеоро ба навор гирифтагиянд ё ки дар навори ӯ призрак ғалтидагиянд. Ва шумо бародаро дар комментария баъди тамошо кардани навор фикротна нависен ки ин реални призрак буд ё ин ки монтаж. Ва барои оне ки шумо навора хушро бинен, ман навора дар бари худам дар экран намемонам, барое ки баъзе бародаро мепурсанд ки покзя навора калон монд. Бародаро навора ма дар бари худам мондан барои ӯ ай ки видеоро покзя калон мондан мумкин нест. Авторски права мезанад. Не ки ман ин видеоро калон мемонам, шумо марҳамат тамошо кунед ва мумкин е ки баъди чанд муддат пас ман видеоро удалит кунам ё ки хидмам накунам, мумкин ки YouTube удалит кунад шуд. И вақте ки YouTube удалит кард, аллакай жалоб мепартояд каналда. И кори ма риск е барои канали худам. Барои ҳамин тез тамошо кунед, дар рафиқотон поделиться кунед, мумкин е ки ман ин видеоро удалит кунам. Ва бародарое ки мухлисен дар ягон ҷанговар бозингар ва метавонен угадат кунен ки дар ҷанги пешомад ё ки дар бозии пешомад ки ғолиб мешавад, шумо ҳам метавонед ки дар ин кор сумбуд кунед. Ссилкае ки дар комментария видео закрепит кардагия бигза, регистратсия кӣ ва бурд кӯ. Намедонам ай чӣ сабабае ки ай ҳамада странаи страшни Япония ё ин ки дар оҷа реални ягон ҳамихел чизои призрак, ҳамихели чизои рӯҳӣ бисёртар рух мета, ё ин ки просто халқиш фантазияш калон е, барое ки ҳамихел видео бисёртар аз Япония пайдо мешаванд. Ва бародаро шумо дар ин навор мебинед ки як рӯҳи одам, яъне ки як чизе ки полупрозрачне худша мепартояд. Ба гуфти автори ҳамин ролик, яъне ки одамое ки видеоро ба навор гирифтагиянд, ӯ мегӯянд мо дар вақти ҳамуҷа гаштан мо ӯро надидем, фақат ӯ баъдан дар камера мебинем дар вақти тамошо кардани навор. Шумо бародаро дар комментария нависед ки ҳамин видео ҳақиқат дора ё ин ки автори видео дурӯғ мегӯяд, ин монтаж е. ва бародаро ин видео ҳам албатта дар Япония. Ва бародаро пешакӣ мегӯям ки дар ин видео чанд наворе ки тамошо мекунед, ҳамашон дар Япония ба навор гирифтагӣ ҳастанд. Дар инҷа дар як заброшени ҷо як гурӯҳи бачаҳо меброянд, просто ба навор мегиранд, шӯхӣ мекунанд, мегарданд. Вақте ки наворро тамошо мекунанд, дар навор дида мешавад ки як одами сафед ӯро мепоид ва ӯ мегӯянд мо инро дар вақте ки навор мегирифтем надидем, баъдан вақти тамошо кардан дар навор дидам. вай кори даҳшатнок бародаро дар яке аз мактабҳои Япония гузаштагиае. Вақте ки ӯ талабаҳоро ба навор мегирифтанд, дар инҷа дида мешавад ки як одам набуд аввал, яке пайдо мешавад ай воздух. ин видео бародаро ном дора ҳуҷуми призрак дар хабарнигор. Дар инҷа як хабарнигор выпуски новости снимат кардестай ва ногаҳон ҳуши ӯ меравад ва вақте ки ҳамин наворро тамошо мекунанд, дар пушташ як сояе мегзарад. Ман намедонам ки ин случайна ё ин ки дар асл сабаби аз ҳуш рафтани ҳамин духтар ҳамун соя е, яъне ки мумкин ки ӯ соя призрак бошад. Ва вақте ки духтар ба ҳуш меяд, мегӯянд ша чо кардите, ғалтидӣ? Мегӯям ман хеле ҳис кардам ки дар пуштам касе зад. Дар асл бародаро хеле ки шумо видеоро дидистед, ба ғайр аз ҳамун соя дар кадр дига ягон кас нест ва ягон кас ҳам ӯро дар сараш намезанад. Шумо бародаро дар комментария бинависед ки видео дар асл ҳама хел ҳастай, яъне ки видео дурӯғӣ нестай, ё ин ки видео построена, яъне ки ҳамаш монтаж е ва ин журналистам дурӯғ мегӯяд, ҳама дурӯғ е. Чӣ фикр доред шумо? Дар комментария бинависед.
ва видео бародаро дар психический больница, яъне дар девонахона сабт шудагиа, дар як девонахонаи кӯҳна. Ва бародаро ман дар ин бора гап намезанам, фақат шумо худтон тамошо кунед, ҷои гап ҳам нест дар инҷо. ва бародаро касе ки дарак надорад дар канали Шарипов Live видеои нав баромадагиай, ҳатман бигзарен, тамошо кунен, подписатсия кунен, канал дастгирӣ кунен ва пагам насиб боша видео меброяд. Бале бародаро, ира меган лағатрон бо номи баъди 100 чанд рубл ҳамҷа нависондагиай барои типа конвертатсия. И одам медроя, согласит мекуна, оплатит мекуна 100 чанд рубла ва дар натиҷа чӣ мешавад бародаро? ҳаминҷа видео ба поён мерасад бародаро. Касе ки тарафдори салом паёмай, касе ки салом паёму прикол расондагиай, марҳамат мегзарем ба салом паёмои шумо. А касе ки ин мавзӯи салом паём маъқул нестай бародаро, дар ҳаминҷа видео ба поён расид. Шумо да хайр видеои нава интизор шавед. Муҳаммад Мухторов афанди қатъи очаш бозор меравад, ба як арӯси девонаро мебинад. Сини очаш мега диди ангата Алиноки волк тоха. Салом алейкум салом. Духтари афанди мега дада ма хонаи ҳамсинфмон дарс тайёркунӣ мерам. Афанди мега бишиҷода ҳиҷ ҷо намерай. Духтараш мега чӣ ба? Афанди мега 18 сол пеш очат хонаи мо дарс тайёркунӣ омада буд. Ҳозиам ҳамиҷай. Муҳаммад Тиҷикӣ Карочи афанди дар лотоспорт мошин бурд мекунад. Афанди мега мада мошини Лексуси сирх биёрем. Коргарои лото меган Лексуси сафед мондай тамом. Афанди мегарда мега ба мара Лексуси сирх биёрин. Ёки 5 сомони додаги мо гардонин бутин. Бобоев Муҳаммадҷон салом акай Муҳаммад алейкум салом. Зинда бошӣ, саломат бошӣ брат. Афандира илтимос бихун. Як рӯз милиса дар қади раҳ рафтеста як хирса мебинад кабида ба зоопарк мебараш. Баъд дар пешаш як маст мебурояд, баъд мегарда мега ибза куҷо бурдаисӣ ба милиса мега мембри араха кам бихӯри бизнес таи хирса. Баъд маст мегарда мега ту пештани ёко ман қайти гап назадаистам, ман қайти хирс гап задистам. Фирдавс гап нест Эсим Шарипов. Саломат бошӣ брат. Афандира раиси колхоз мемонанд, баъд халқа ҷамъ мекунад, мега мардум медонин ки ман чӣ мегӯм? Ба халқ мега не намедонем раис. Хай агар ки надонин ман чӣ бугӯм, мега ӯ папкаша таги кашф мекунад, мерава. Баъди чанд қа бо халқа ҷамъ мекунад, мега мардум медонем ма чӣ мегӯм? Карат халқ мега ҳо медонем раис. Хай агар ки бидонен чӣ да бугӯм? И карат ҳам папкаша мегираву мерава. Ба халқ мега ки и карат агар биёя нимон мегем ҳо медонем, ними дигамон мега ки не намедонем. Мақсад афандира контр кардания. Хай баъди чанд қа пас бо ҷамоат мешава, халқа ҷамъ мекунанд, афанди меёя, яъне раис мебуроя мега мардум медонем ма чӣ мегӯм? Баъд ними халқ мега ҳо медонем, ними дигаш мега ки не намедонем раис. Баъд афанди мега ки хай намедонистагиёт, ай медонистагиёт пурсину бо папкаша мегира мерава. Али Сидиқов салом алейкум акаҷон созен ҳама созай. Алейкум салом брат раҳмат шукр. Афандира бо диққат бихон. Гап нест бро. Як рӯз хирс 2 литр асала дар таги хок ба ҷо мекунад, баъд даблош дар як коғаз менависад. Дар ин ҷо асал пасал нест. Баъд харгӯш меояд асала мехра дар болои коғаз менависад. И асала ягон харгӯш паргӯш нахӯрда. Карол Лев саломи мара ба бачаҳои 5 имена Сарҷангал ва Саталин. Зинда бошин ғариб бачаҳо. Исфара Сурх Тиҷи салом ака созӣ, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Алейкум салом раҳмат братҷон, шумоам дар паноҳи Аллоҳ бошед. Назрулло Давлатов салом акай Муҳаммад алейкум салом, боши саломат, гапи мардума гӯш накун. Не братҷон, ӯ комментарие ки дар видеои пешина хондам, ӯ просто ради прикол буд. Ба наздикӣ дар канали Шарипов Live видео мешавад, дар онҷа бидурен тамошо кунен, баъд мисол мефаҳмем ки дар асл мазиди ам хел одамо
чӣ гуна фикр дорам, чӣ гуна рафтор дорам ва як гуна одамо дар асл чӣ гуна одаманд дар ҳаёт. Аминҷон Холиқов: салому алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом. Саломи маро ба бачаҳои Фархор деҳаи Золиза расон. Боши акай Муҳаммад. Бобо салом ба бачаҳои Пук мобайл бозӣ мекардагиё. Имена Сурихоба. Диловар Тураев: салом акай Эсем Шарипов. Алайкум салом. Беҳтарин хаста набошӣ. Раҳмат браҷон. Спорт ТВ: салому алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом. Саломи маро ба бачаҳои Дӯстӣ ва Гравитиҷон расон. Довуд Тилоев: салом акай Муҳаммад. Алайкум салом. Саломи маро ба бачаҳои маҳаллаи Ҷомӣ Қади Пашадара. Зинда бошин ҳама вақт. Абу Убайдло: салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Сози тенҷи саломатит хубай акай Муҳаммад. Алайкум салом шукр раҳмат браҷон. Саломи маро ба додарам расон Азиз. Салом мерасонад ба Азиз. Мехаван: салому алайкум. Респект братва шерои нар Камсамоли Ҳисор айноми Маха. Бародаро, дар ҳамиҷа видео ба поён мераса. Фикр ақидатона дар комментария баён кунед. Ба тариқи лайк, дизлайк ба ман нишон мудед ки видео дар шумо писанд омад ё ин ки не. А барои оне ки ай баромади видеоҳои оянда бехабар намонед, нигоҳ кунед ки дар канал ҳамӯ зангулачаи бемаънира ҷиқидагӣ бошин. YouTube ҳамин хел кори бемаънӣ кардагие ки то ҳамӯ зангулара наҷиқӣ, агар ай баромади видеои канал бохабар намешавӣ, ҳатто агар обуна шидагиам бошӣ.